Салом алейкум бародаро, хушомада ба канали Бизнес TG. Ҳозир мо дар видео дар бораи 5 роҳи сум кор кардан дар криптовалюта маълумот медиҳем. Видеоро то охирша тамошо кунед, мегӯем ки кадом роҳҳо ҳастанд сум кор кардан дар криптовалюта ва чанд сомон метавонед сар кунед корро. Дар охири видео мегӯем ки кадом роҳҳои без сум кор кардани дар криптовалюта ҳаст ки шумо бе вложение метавонед ки сум кор кунед. Биёед вақта зиёд намегирем, якум роҳш P2P арбитражай ки аллакай 90% шумо медонед, фаҳмидагем ки P2P чияй ва чӣ қадар P2P сум кор мекунед. Биёед дар камтар маълумот медиҳем. P2P яъне ки як шахс ба шахси дигар, яъне parent to parent yoki person to person, як шахс ба шахси дигар интиқол кардани маблағ yoki криптовалюта. Ҳамин ҳисоб как валютчики бигем дар биржа истифода мебаранд P2P-ро ва пул кор мекунанд дар биржаҳо ба воситаи хариду фурӯши монетаҳо yoki stable coin-ҳо. P2P дар шумо чанд сомон метавонед сар кунед корро, метавонед ки минимални $100 сар кунед. Яъне барои ки суми нормална бигем кор кунед, $500,000 дар кора ки бигем ки ҳаррӯза нормална сум кор кунед. Дар ин ҷо метавонед шумо ҳар рӯз сум кор кунед, дар шумо связка дар кор мешавад барои P2P. Связка вобаста спречай, чанд қадаре ки боша шумо метавонед пули зиёд кор кунед дар P2P. Дуюмаш и спот торговли аст. Дар спот торговли якчанд қисмо дохил мешавад. Метавонад бошад короткосрочный, средносрочный ва дарозмуддат. Ҳама хеле чизи дӯст доштаи ман дар бораи дар дигар видеоҳо гуфта будам ки ман основном дар далгосрок кор мекунам. Яъне ки короткосрок чия? Шумо дар короткосрок метавонед ки просто монет харед дар дохили як рӯз савдо кунед, хариду фурӯш кунед. Среднисрокаш метавонад ки як ҳафта то як моҳ ёки 5-6 моҳа бошад. Як монета мехаред, ҳисоби болоравии ҳамин монет сум кор мекунем. Мисол мегирем любой монета биткоин ёки эфириума. Шумо допустим мехаридем дар ҳолати паст будан, арзон будани нархаш, дар вақти баланд буданаш мефурӯхтем, ҳамин ҳисоб шумо яъне ки чо мекардед пул кор мекардем. Мисол монети линка мегирем, обичный монет дар як сол просто шумо мехариденаш дар вақти арзон буданаш $5 мехариде, дар байни $3 моҳ $7 мефурӯхте. Уже $50 шумо $70 $20 кор мекарде дар 3 моҳ. Агар ки дар $500 мехариде $100 кор мекарде. Ёки метавонед ки далгосрок гиред монета. Далгосрокаш чӣ хубӣ дорад? Вақти кам сарф мекунем ва дар рискиш камай, даромади ҳама зуд дорад. Просто шумо ҷои фаҳмидан дар кора ки чӣ қадar правилно кор кунед дар кадом монетаро харид. Нигоҳ кунед, допустим агар ки шумо дар далгосрок ба нархи $1 мехариде соли 2020, нигоҳ кунед ки соли 2021 дар нархаш $40 мешавад. Яъне ки $100 шумо $4000 кор мекардед дар байни як сол. хеле монетаҳо бисёранд. Просто интихоби правилно кардан дар кора. Агар шумо дар ин ҷо мехаридед, дар ин ҷо мефурӯхтед, шумо минусда мерафтед. Он қадар донистан дар кора, дар куҷо мехарид, чӣ дар куҷо фурӯшид. И вот оиди спот торговли, долгосрочный портфель. Хуби ида чия? Шумо метавонед ки $10 сар кунед. Не ки ҳамҷадан ба монанди P2P, агар ки фуратон фоидаи соз бинед, шумо метавонед ки суми зиёдтар, минимум $100 бошад, хотя бы барои первоначально. Агар чанд сум зиёд бошад, фоидааш зиёд мешавад. Ва плюс дигараш дар чия спота ки вақт намегирад. Шумо допустим ҳозир медоред мехаред дар 3 минут ҳамин ягон монет, любой монети дар коритона як сол пас мо медорем мефурӯшем. Шумо вақти болоро биштар вақт намегирад, вақт он кам сарф мешавад. Нигоҳ кунед ки дар любой монетча нигоҳ мекунем, ҳамин хелай. Ина шуд спот торговли ба дуюм роҳи пул кор кунед. Сеюм роҳаш мо метавонем дохил кунем IDO-ро. Инош ба фикрам кам буда мо шунавидагиам, шуд P2P нура медонем қариб 90% фаҳмидагиам. Шуд ки IDO кам буда мо фаҳмидагиам. IDO да чӣ пул кор мекунед? IDO первоначальни токенои ҳастанд ки дар биржа мебуранд. Допустим любой токене ки ҳаст, допустим Cardano, Polygon, ҳамин монетаҳои эфириум, эфир набуда вақти наобрамадагиан мисол IDO-ш. Не ки допустим ҳисоб мекунем ки просто Polygon дар биржа бояд бидрояд барои чӣ дар кора инвестор дар кора ки пул ваҷиб кунад барои реализовать кардани ҳамон проекта. Ва мо инвестор мешавем, первоначально IDO-ро участвуд мекунем, токена мегирем ба нархи арзон. Вақте ки чӣ мегӯям монета IDO меброяд, минимални 10 баробар баланд мешавад нархаш. Минимални, яъне бисёри проектҳо 5-10 баробар дар бирҷаҳои бахпадромагӣ ба монанди Binance, Bybit, Tokeniswap 10 баробар зиёд мешавад. Яъне ки шумо агар $100 дар шумо дар монет медоданд, $100 шумо $1000, $3000 бадан проектҳое ки то $10-20,000 аз $100 кор кардаган дар он. И
вложение кам қатия бо дар иҷа дохил мешава аирдропҳо тестнетҳо дар ё дертар гап мезанем иношон дар айдио дохил мешава дар ино шумо метавонед бесплатно участвовать кунед дар тестнет аирдропҳо яъне ки без сума мегирем ва чорум мавзӯе ки то есть тема ки шумо метавонед симкор кунед дар криптовалюта и мавзӯи NFT NFT чия NFT дафтан бор шунавандагӣ бошед ягон тут чӣ кор мекунед дар NFT шумо метавонед суратҳо соз кунед ё ки ҳофизо метавонад ки албомошона шеърҳояшона как NFT прилагать кунанд ки дар блокчейн дохил кунанд художникҳо мисол расм мекашанд расмошона аввал бинед ки дар картинка буданд ҳозир амро метавонанд дар блокчейн дохил кунанд ки ҳеҷ кара надиздига метавонанд копирот кунанд метавонанд кори ҳаминро ва ҳамин ҳисоб мефурӯшанд пул кор мекунанд ду роҳи пулкоркунӣ дар NFT якумаш ин роҳе ки шумо метавонед собствени NFT худтон соз кунед ва ҳамин ҳисоб сум кор кунед дуюм роҳаш ки шумо метавонед ки харед арзон NFT-ро ва ба нархи қиматтар фурӯшен ҳисоб сум кор кунед нигоҳ мекунем NFT обичне ки одамо соз мекунанд мефурӯшанд проектҳои нигоҳ кунед ҳамин намино ҳамаш сои NFT-анд мисол мегирем я NFT нами NFT сурати бенамуди одаме ҳамина мехаранд одамо соз мекунанд ҳамин суратҳо одамо харидаган нигоҳ кунед ки ҳамин суратҳое ки ӯзи мебинед одамо харидаган ба нархи 0.3 фил 0.35 фил ба нархи 0.4 0.35 хеле ҳисоб мекунем просто обични нархи фил айни замон $1650 примерно як донаи фил ҳамин зарби 0.035 нигоҳ кунед ки нами NFT бенамуда нами NFT-ла ба нархи $57 харидаган шумо агар камила соз мекардем NFT-ла мефурӯхтем дар биржа яъне ки $35 бигем ая чӣ кор мекунем 1000 та соз мекунанд ҳисоб гарани усуби калон кор мекунанд ва дар NFT гуфтем ки якум роҳ шумо метавонед вақти худтон соз кунед бе вложение ягон сум вложение накунед NFT худтон соз кунед продать кунед ки фурӯхтонаш қийле секретҳои худча дорад баъд нашоти дуюмаш метавонед харид фурӯш кунед ишам рискония метавонед ки NFT қимат бихаред савдош карда натонед ва ҳангоми соз кардан шумо просто вақте ки сета вибор мекунед правил сети полигон агар вибор кунед комиссия минимальная копейка расход мекунед зато метавонед чанд доллар қати фурӯшен ҳамин ҳисоб суми соз кор кунед одамо ҳастанд ки дар $20000 кор просто фурӯхтагиан NFT шогирдои мо бачаҳое ҳастанд ки $3-4 дар муддати 2-3 моҳ кор кардагиан бе ягон вложение дар NFT темаи дигааш темаи эйран чия яъне ки шумо метавонед ки ҳамин монитора мехарем дар спот торговӣ гуфтем вақте ки шумо мехарем аввал монитора шумо просто дар мо проект эйран меган мемонед яъне ки вложит мекунед мониторатона муддати вақти муайян қадид допустим як моҳа як сола ёки 3 моҳа 4 моҳа чанд қадид аст вақташ дар ҳамун вақти муайян шуда шумо фоиз метиҳед монитор допустим 10%, 20% вобаста аст монитори ки 100-500% шумо дар прибил метиҳед дар муддати як сол допустим мехаред як сол $100 хариде агар ки нархи монет зиёд шуд $500 мисол бигем ки 500% боша $500 метиҳад шумо темаи дигааш и темаи гуфтем ки эйран бояд охирон темаш панҷум роҳи сукор куниш кадом ҷудо кунед кадомаш дар шумо маъқулай кадомаш қати мехоҳед кор кунед ҷо гуфтем ки нашоти айдио бо ҳастай ба монанди ҳами тестнетҳо аирдропҳо ки шабоҳат доранд ба айдио ина дар темаи айдио метавонед дохил кунед шумо дар аирдропҳоро метавонед участвовать кунед просто вақте ки шумо дар спот торговли дангасрок харидагиед метавонед дар айдио аирдропҳо участвовать кунед просто допустим монеткати шуморо чизи муайян қати дар шумо монет метиҳанд без сум тестнето дар шумо чӣ хел участвовать мекунед без сум ба ягон чи молака участвовать кардем дар чанд тестнето нигоҳ кунед дар группаи мо ҳастай мефаҳмонем инро вақте чӣ хел участвовать мекунед чӣ кор мекунед мо аллакай участвовать кардагем дар тестнетои Venom просто тестнет чия шумо дар тестнето монетое ҳасте ки бояд дар биржала бироянд ва пешаи инро бояд мо тест кунем яъне ки бисанҷем монетои санҷиши тестнето мо ҳаминоро медроем пешаи биромаданашон дар ринок месанҷем санҷиш мезгардонем монеторо допустим я задача метавонем эҷро мекунем як кошелок мекушоем дошта боша кошелок боша аҷа сум мепартем як кошелоки дига монда кошелоки ва ё бо аҷа сум мепартем ва чун метиҳам сумаш шумо сум вложида мекунед чӣ кор мекунед хеле ҳаста тестнетое ки мисол минимали $10-20 мумкин то $50 расход кунед зато ай проектошон то шумо метавонед $3000-$1500 проектҳо ҳасте ки $5-6 000 просто одам тест кардаги ҳамро
3 кашалок шуда 4-5 кашалок доранд. Мисол амро медоям да 1 соат аз ход мекунам, да 1 рӯз мисол вақт ҳава иҷро мекунанд, ҳамин ҳисоб чанд ҳазор доллар кор кардаган. Мисол 3-4 моҳ пасай, 5 моҳ пасай, 1 сол пасай манат мебуряд да биржада ва худаш да айдиёи итак нархш буланд мешава. Итак шумо арзон гирифтагин бесплатно да шумо то есть метиҳанд ба нархи гарани арзон. Вақте ки айдиё да биромад нархш қимат мешава, бо да биржа биромад уже нархи монет потолок мерава, шумо метавонед ки допустим да 100 доллар монетон дода бошанд, дар биржа қариб 20000 доллар фурӯшед. Вале бояд роҳое ки сумкор кардан дар криптовалюта. Якм роҳш гуфтем ки P2P арбитраж, дуюм роҳш спот торговли, яъне ки сифатмиловат кардани далгасрок, якчанд партило. Дигар роҳш, сеюм роҳш IDO, тестнет airdrop ҳамашон. Чорум роҳш NFT ва панҷум роҳш Ethereum. Шумо худтон метавонед интихоб кунед кадомаш барои шумо муфида истифода барен ва нашоти ёд гирифтан ҳама ино касое ки медонанд мо обучение дорем, метавонем ҳама инора дар курси мо ҳастанд. Мавзӯъша метавонед ссилкаи курс дар таги видео ҳаста, метавонед дар омода бинед, курсак занед ва ҳама инора ёд гиред проектошуно. Мо гарантӣ наметиҳем дар имон кас ки мақсад шумо аҷа бигем сумкор мекунем, просто мо гарантӣ метиҳем ки шумо ҳамин корҳоро ёд мегиред. Хуб ёд гирифтед, шумо ҳатман сумкор мекунед аҷа. Леник ҳамин ки вақте ки шумо ёд мегиред правилна кора любой ҷуда, шумо инҷо сумкор мекунед. Муваффақият дар коротон ягон саволо боша, ягон пешниҳодо боша, метавонед дар комментарий нависед, ки оиди чӣ видео кунем ва то видеои оянда.